Салом, дӯстони азиз ва обуначиҳои канали Мошин Теҷи. Ман ҳастам бо шумо Бобоҷон Саидов. Курси имрӯза дар рӯи экран. Ҳозир қарор дорем дар мошинбозори деҳаи Қурбоншаҳидии ноҳияи Восе. Мошинои фурӯшихтонро дар номери дар рӯи экрани Ватсап имода равон кунед. Дастгири моро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед. Шахсоне ки бори аввалан дар канали мо, ҳатман подписаться кунед, зангулачаро зер кунед, то ки якумин шуда видеои моро тамошо кунед. Мегзарем ба видеои имрӯза, то охирша. Ина, бардор, Opel Vectra S, 2003 сол. Салонаш полный кожа, сиёҳ дорем. Мошинча беҳад ништяк. Чор баллонам нав бояд, кӯҳна нест. Наша тоза. Ҳама ҷош электропакета. Коробка передачаш механик. Пробегиш 280 ҳазор. Пробегиш. Газам заги, ака? Газ Евро 4 заги. Кондиционер ҳамаша дошта. Мотору чанд, ака? 1.8 буда ина моторушон. Чанд таш мегӯ, ака? 45 ҳазор сомонаш мега, ина боз савдо мешавад. Нархи не, нархи Опел хечи бегиш гуфтеста ина. Я номер телефоном та, ака? 989 01 43 90. Ина, марҳамат, занг бизанед, боз савдо мешавад, яка боз савдотон мекунад, бо мегзарад чиним чи. Ина, бардору, Некси даю, 94 сол. Ин салон чорта электропакет дошта. Буд сабти таронаҳо, наворбардории клипҳо, ҳунарнамоӣ дар Ҳуҷҷатош чанд хайдия монда, ака? Таронаҳо нестанд, 8 моҳи ҳуҷҷат дошта. духтарчаи нозанин. 8 моҳ ҳуҷҷат, 8 моҳ танифка. Монитор. 377 ҳазор пробег дошта. Газам заги? Газ, бензин. Як шаша, на? Скачу шудаги. Ина мотораш. Аккумулятор пачка, чор баллон ҳама. Чанд таш мегӯ, ака? 18. 18 ҳазор сомонаш мега, боз савдо мешавад. Я номер телефоном ти, ака? Ҳамин номрои 987. 987. 93. 93. 93 80. 93 80. Ина, марҳамат, занг бизанед, бо муомила кунед хати яка. Ина, бардору, Лада Приора, 2008 сол. Ду дари ақиб простой буда, ду дари пеш электропакет. Салонаш беҳад тозаи кишвар буда. Коробка передачаш механик. Тоқа бензин е? Тоқа бензин буда ина. Ё кондиционер надора, на? Не, надорам. Кондиционер надошт. Ҳуҷҷатош қариб 7 моҳи дигар, 7 моҳи дигар мондагие. 1.6 16 е? 1.6 16 буда. 28 ҳазор сомонаш мега, боз савдо мешавад. Ҳамин номер телефона, ин номеро барои маълумоти бештар 988 68 86 68 метавонед занг бизанед, хати яка муомила кунед. Opel Astra F дар кузови хэтчбек буда, бародаро, 97 сол. Ду дари ахир простой буда, ду дари пеш электропакет. Ина, бародаро. Мошинча беҳад свежий, 11 моҳ ҳуҷҷат, 7 моҳ таъмирёфта. Коробка передачаш механика, пробегиш 300 ҳазор. Газ, бензин, кондитсионерам дора, люкам дора, бародар. Мошинча беҳад свежий. 35 ҳазорш мегӯ, ака, 35 000 сомонш мега, боз савдо мешава. Ҷо машҳурш мега шашам. Номро телефон табгу, ака, немиаем? 985 49 67 67. Ина метавонед занг бизанед, хати ака маслиҳат кунед. Ина, бародаро, Мерседес сечка объем, 98 сол буда, чорта электропакет. Ина салонаш. Ина салони пешози. Коробка передачаш автоматик буда. Мошинча беҳад свежий, кондитсионер ҳамаша дошта. 5 моҳ ҳуҷҷат, 5 моҳ ҳуҷҷат мондагӣ, як моҳи дига таъмирёфташ. Чуд бировардагиай. 1.8 мотор шуд. 68 гуфти, ака? 63 000 сомонаш мега, бо савдо. Номро телефон табгу, ака? 933 99 30 80. Ина марҳамат, занг бизанед, бо муомила кунед қатъи ака. Бародару, BMW тройка, 98 сол. Балонашам пачка буда, нав задагиам. Салонаш полный кожаи сабз сиёҳ буда. Ина чорта электропакет. Мошинча беҳад свежий. Коробка передачаш автоматик, кондитсионер. Пробег 320 000 буда пробегиш. Монитор, камера ҳамаша дошта. Салом мебинам дар телефоношон. Ҳуҷҷатош яксола, яка? Яксола ҳуҷҷат дошта, як сол таъмирёфта. 98 сол. 60 000 сомонаш мега, бо савдо мешавад. Я номер телефоном така? 984 95 91. Ина марҳамат, занг бизанед, бо муомила мешавад, бо савдо мешавад. Ина, бардоро, Опел Бечка, 2001 сол. Ду дари ақи простой буда, ина салонаш, ду дари пеш электропакет. 6 моҳ ҳуҷҷат дорад, 6 моҳ таъмирёфта, мультирул буда. Ина коробка передачаш механик, кондитсионер ҳамаш 100% кор мекунад. 196 000 пробег дошта, моторш 1.8 16, чор баллони нав. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ки шумо дидесем. Чанд таш мегӯ, ака? 42? 42 000 сомонш бигӯ. Боз савдо мешавад. Номро телефон табгӯ, ака. 991 71 991 71 43 будем. Метавонед занг занед, хати яка муомила кунед. Opel Astra F дар кузови хэтчбек мебародаро, 97 сол, ду дари ақиб простой буда, ду дари пеш электропакет, балонушам нав буда. Як моҳ дига тонировкаш монда, дигар гузар монда. Кондиционери дора, кондиционери 160 кор мекунад, 54 000 пробег дора. Коробка передач механика, газ, бензин, монитор, задний камера ҳамаша дора. Не, нате газ. Газ наташе. Моторш турбо дошта буд. Не бардо. Моторш турбо дорад. Чанд таш мегӯй? Чанд таш мегӯй? Срош насум дар кор 31 000. Срош насум дар кор буда, 31 000 сомон. Гази евро 4 занг. Гази евро 4 буда. Ҳам буд? 985 65 65 41. Ино марҳамат, занг бизанед, бо муомила кунед.